ассалому алайкум дӯстони азиз. мо дар инстаграм тӯли 5-6 моҳ корҳои бисёр хуб мекунем, роликҳои тарбиявӣ сабт мекунем ва ҳамин роликҳо дар байни мардуме ки инстаграм мешинанд ва тикток мешинанд хеле тамошоҳои зиёд гирифт ба таври вертикалӣ, яъне ҳам дар инстаграм, ҳам дар тикток ва ҳам дар фейсбук хеле мардуми зиёд тамошо мекунанд ҳар як ролики моро ва хостем ҳамин видеоҳоро дар шакли горизонталӣ ба YouTube, яъне барои шумо пешниҳод кунем то ин ки шумо низ аз ҳамин роликҳо огоҳ бошед. хуб, якум мавзӯе ки мо мехоҳем инҷо матраҳ кунем ин аст ки умуман ятим будан ё ин ки аз назди падару модар дур будан ин як муаммои хеле мушкил аст. он инсонҳое ки падару модарашон бо ҷурме, бо ягон муаммое аз ҳам пароканда шудаанд ё ин ки як муддат бо ҳам зиндагӣ намекунанд, фарзандон бисёр хуб медонанд ки ин чӣ муаммо аст, ин чӣ мушкилӣ аст, ин чӣ дард аст. ҳатто майдатарин нигоҳ, ҳатто майдатарин сухан, ҳарф ба қалби инсони ятим сахт мерасад ва муаммои бисёр ҳам мушкил аст. Муаммоест ки наметавон озодона зиндагӣ кард, наметавон озодона фикри хешро баён намуд. ҳатто дар байни ҳамсинфон, ҳатто дар байни ҷураҳо низ ту гӯё чизе надорӣ, гӯё ту пару болат шикастааст. мо ҳоло роликро бароятон пешниҳод мекунем, тамошо кунед. ин бисёр як ролик ки хуб аст. метавонед андешаҳоятонро дар комментария дар шарҳ нависед. ин чой рехт? сағираи худозада бо чой резонди? Дастат шиканад. Даматагир тез ғундор. Чӣ гап? охир боз чой резонд. сағираи худозада. ту чӣ бина сағира мегӯӣ? падару модараш зинда, то ман ҳастам, ина сағира намегӯӣ. аз рӯзе ки ҳамин кӯдак омада аз хонаи мо ҷанг аз ҳамон рӯзе ки ҳамин кӯдак ҳамин хона омад то ҳамина чашми дидан надорӣ. ҳам худи фарзандот бороин ҳамин ба муносибат кун. ман нафаҳмам дигар сағира гуфтаната. фақат ман гап мешунавам дар ин хона. фаҳмидӣ, дигар нафаҳмам ман сағира гуфтаната. ту ҷангу ҷанҷол лозим нест. чӣ ба омадӣ? духтарам дидан омадам. аку духтардор шудӣ? зану бачата партофта рафта будӣ, аку зану бачадор шудӣ? ман аз пушти ту занат расия кор мекунад, фарзандат дар ба дар. нешав, ман қадамата дигар набинам инҷо. бо умеди он ки ягон кас ятим набошад, ҳама як зиндагии хубу як зиндагии осоишта дошта бошад, инак мо як навори дигарро бароятон пешниҳод мекунем. ин навор мавзӯи падар доштанро баррасӣ мекунад. аслан доштани падар ин як ифтихори бузург аст. мо аз падарон ифтихор мекунем, мо бо падарон калом мешавем ва барои ҳар як кӯдак падар ин идеал аст, ин роҳнамо аст. падар дар ташнагии дарьё, падар дар тангиҳо дуньёст. лекин ҳамин гуна инсонҳо пайдо мешаванд ки аз падари хеш шарм мекунанд. намехоҳанд ки падарашонро ба ҳамсинфонашон нишон диҳанд. дар байни ҳамсинфон аз падари хеш шарм мекунанд. намехоҳанд ки дар донишгоҳ аз падарашон ифтихор кунанд. падарашон агар ҳузурашон пайдо шавад нороҳат мешаванд. дар як ҷоми пур аз дарди устод Қурбони Собир ин масъала хеле бисёр мушикофона гуфта шудааст ва ин лаҳза мо як навори дигарро бароятон пешниҳод мекунем ки ҳамин мавзӯъро матраҳ мекунад. марҳамат, тамошо кунед. дадаҷон, ҳозир ду ҳамкорам мебиёянд, мебинӣ баъд мерим хона. майлаш. ана омадан.
دادا دادا شما با کجا میروید؟ من کمترک دورتر روم در نزد جراحت تو شرم نکنی. دادا جان نه خود من از شما شرم دارم. شما افتخاری من هستید. شما 40 سال 50 سال در صحرا کار کردید که من در اینجا باشم. دادا جان در پشت هر یک موفقیت من شما هستید. من با شما افتخار دارم. السلام علیکم. و علیکم السلام. خوب هستید؟ السلام علیکم. خوب هستید؟ شما درست؟ این که از پدر من، ستون خاندان ما، افتخار من. بهترین رامشان درباره شما سخنهای بسیار خوب میگوید. همین رامشان میگوید که پدر من او 4 فرزند لقمه حلال قطعی کلام کردگی. من هم میخواستم افتخار کنم لیکن قدر ندارم. لیکن آرزو داشتم که شما یک گروه بخورم. چایخانه و آش تیار. همجا میریم. چایخانه رفتیم. بچم کجا میری؟ دادا من کودک نیکو هر یک قدم من نظارت میکنه. با امید آن که پدران زنده و سلامت باشند و فرزندان همیشه ازشان افتخار کنند این نوار رو به انجام میرسانیم. برایتان تنصیحاتی خانوادگی تمنا میکنیم. سربلند و پیروز باشید. برنامه‌های ما رو پیگیری کنید. هر هفته یک نوار جالب رو برایتان پیشنهاد میکنیم. خیر.